Ҳамдиёрони азиз, 27 октябри соли 2023 қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҳақиқат, ҷамоат деҳоти Гулистон, дар лимонхонаи акаи Қурбоналӣ. Ва ман чӣ хеле ки мебинам, ин лимонхона чунон ҷангал шудагӣ, ки одамам гузашта наметавонад. Ана якта нимта лимон доштагӣ аст акаи Қурбоналӣ. Ин мобайн бам лимон меоманд дар ин? Ду тараф лимон, мобайнаш ба апелсин қади мандарин кордагӣ. Апелсин, мандарин. Барои чи қадар? Лекин вай сол баста буд апелсин. Чӣ ба лимонотон надоради, чи? Дорад, як исол, вай сол нағз як ду се тон баста буд. Сол ҳам хунукиҳои сахт шуд, кам кам кор рафта, ё нигоҳ карда натонистем, баргош қоқ шуд. Хунук зад. Хунук зад гӯема мешаду. Мо як хатоӣ кардем, ки ана дар даруни лимон тапаку салака дуд кардем. Ҳамон дуто ҳамин баргора қоқ мекардааст. Агар хунук мезад, хел кап-кабуд намешуд. Ман хунукзадагиёрам дидам. Ин як ҳамин сол як хелаш 3 метр давидааст ку наркинаш. Як агроном дорем аз Қурғонтепа, чӣ хел ки дасташ нарасидааст, омада бояд ина қайчӣ карда. Барои аз ино бояд чӣ гирем мо? Қаламча. Қаламча гирему, лекин вақташ ба мо хато шунодагӣ. Хатогӣ мо дар инҷа мана мобайни ин 4 метру мобайни якдигариш 2 метрӣ. Хай. Ҳозир лимон лимонпарвара ман метавонам ки тавсия диҳам, ҳамин мобайни ҳаминоя 2 метр нею 3 метр кунад. 3 метр кунад. 3 метр кунад, нағз мешуд, фикрам. Ихелаша чор кунад, албатта. Ихел чор, аз девол 2 метру мана ихел 4 метр, аз он тарафам 2 метр. 8 метр кунад, агар 8 метр кунад, мобайнаш чор. 8 метр аз девол то инҷа 2 метр холӣ, мобайн 4 метр, бо инҷа 2 метр. Ин хел дароз қад, ин 60 метр дароз. Инҷа қариб 60-70 та дарахт аст. Ана мобайни якдигариша 2 метр ба фикрам наздик будааст, чунки мана уже ҷангал шудаги, маълум. 5 сола шуд, ҷангал шуд. Мана усол, лекин лимон чӣ қадар арзон шуд, дар тақдири ҳамон арзониш боз соз майли халқ ба як нағз мешавад. Чи ана вай ана чи усол ха 4 сомон, 4.5 сомон, 5 сомон ҳамин хел фурӯхтем. Ҳар ин сол як 10-15% бастагӣ, халос. Бо поинаша хеле уҷа пешкаи калон доштем, поинаш бастагӣ. Дар назар надоред, ки оянда ҳамхел гармхонаҳои лимону апелсин бисёр кунед? Лимон не, апелсину мандарин. Чӣ дорам, бо якта типиза карданиам вай ба илоҷ боша, лимон не, ха лимон бас ҳамин нашуд, апелсин, мандарин, киви карданиам. Апелсин, мандарин, киви. Ягонта мобайнаш ба банан шунонданиам. Ман имсол бо вай мебиёрам, ака, манго мебиёрам, авокадо мебиёрам. Шумо ҳамхалин гармхонаҳои алоҳидаи манго кунед, агар дар Тоҷикистон мангопарвар нест, фақат шумо мешавед, дар супермаркетҳо мефурӯшед. Ман мебиёрам манго, авокадо мебиёрам, авокадо мебиёрам шумо. Шумо ҳозир пистои мана эронӣ, туркӣ мебирам. Дидестем дар Фейсбук. Иншоалло, худо хоҳад, он пистоатон гирифта, бо мана ангурои Аватар, ҳар хел ангуро ворисед ку. Бале. Чикоша, аз ангуро корданиам бо насиб, худо хоҳад. Раҳмат, ҳама чи ино мо ба шумо дастрас мекунем, акаи Қурбоналӣ, дастон дарда накунад. Ман як ба халқ худам бо ба хости худам фаҳмондам тиём. Анаки ин гармхонаи акаи Қурбоналӣ, ин мобайнаша апелсину мандарин шинондааст, аз ду тараф лимон шинондааст. Лимонхонаи ин кас 8 ба 60, дар вақт дар қатори ҳашт аз девор 2 метр монда шинондану боз 4 метр партофта, бо аз девор 2 метр монда шинондаанд, мобайн 4 метр мондааст. Бисёр нағз, ба якдигараш намерасад, лекин байни қаторҳо ду, ҳар як 2 метр якта лимон шинондагӣ, байни дарахтҳо дар назар дорам. Ин ниҳоят зич аст. Камаш ба 3 метр бошад, хубтар аст, 3.5 бошад, бо хубтар аст, барое ки дарахти лимон вақте ки озуқашро нағз метиҳед, обашро нағз метиҳед, тез бениҳоят калон мешавад. Барое ки мана бинед, ҳамин хунук зад ҳамин сол, реша ки бақувват буд. Ин наркинро бинед, ин наркин 3 метр давидар аст, дидед? Ино ҳамашро мебуранд. Ҳозир мо бо як маслиҳат метиҳам, барое ки як қисмашро набурад, кажла када монад, муткин мешавад, мебандад. Мона мобайнаш ба мандарино шинондагӣ, апелсино шинондагӣ. Дар назар доред, ки мандарин хунукида тобовар аст назар ба лимон, 2-3 градус хунукӣ ба ин болотар тобовар аст. Ана, ҳамдиёрони азиз, як Навори дигар ман аз лимонхонаи акай Қурбоналӣ ба шумо нишон додам. Маслиҳатҳои муфиди акай Қурбоналиро гирифтем. Ман апелсину мандарин мебиёрам, туркӣ манго мебиёрам, авокадо мебиёрам. Ҳама ҳаминро аз ман харидорӣ кунед. Писта мебиёрам, худо хоҳад. Ана вай чӣ буд, бо киви мебиёрам, худо хоҳад, харидорӣ кунед ва шинонед. Кивиро маслиҳат метиҳам, ки ҳамхел шинонеду болош клёнка гиред. Барои чӣ? Барое ки киви тобистон гармиро нағзи бад намебинад, вай баргош месӯзад. Агар шумо болои кивиро клёнка гиред, парник не, ҳамин болоашро клёнка гиред, ки офтоб аввал дар клёнка занад, баъд дар барги киви занад, он вақт киви намесӯзад, бениҳоят ба шумо кивиҳои беҳтарин метиҳад. Мо дар назар аст, ҳозир як хонае равем, ки киви доштагӣ бошад, худо хоҳад, навор мегирем. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед, аз маслиҳатҳои мо муфид бепул истифода баред. Ба касе маъқул шудагӣ бошад, лайк монед, боракало гӯед.